Салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Бероз, ҳамеша тавсият хонам бошед. Дӯстон ва бародарони азиз, ҳар боре ки видеои ман дар YouTube дар саҳифаи шумо мебурад, бидоред подписаться кунед, лайк гузоред, чунки дигарон бинанд. Ҳамарӯза ман машғул ҳастам ба бемории вазмин, албатта ки дастгирӣ мекунам, кӯмак мекунам ва кӯшиш мекунам ки хизмати ман ба бародарону аппову хоҳарон, модарон ва падарон бирасад. Дар назди ман қарор дорам бемори мо, ки акай Рустам ном дорад. Ин видео ба хотири видеоро ба хотири чӣ мо сабт кардастем? Ба хотире ки як рӯзи арӯзҳое ки масалан мо худмонам бинем, акай Рустам худшам бинад, ҳолатҳои вазинӣ ва ҳолатҳои хубам иншоалло мебиёяд. Ки шумо бинед дар ҳақиқат ки ба ҳамин хел бемориҳо мо мисол рӯбарӯ мешавем. Ҳоло як гуфти гапи Рустам ки акай Рустам беҳад беҳолу бемадора. Номери телефонашам мемонам, Сбербанкшам мемонам, чанд суме ки метавонед дастгирӣ кунед, кӯмак кунед барои хел бемориҳо. Аслан як сум, ду сум хеле камай. Вообще 500 000, 600 000 камай. Ба хотири чӣ? Ба хотири ки бемор ҳастанд. Бародарои азиз, дуогӯ бошед, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, дар ҳаққи беморои мо дуогӯ бошед, дар ҳаққи акай Рустамам дуогӯ бошед, дар ҳаққи оилашон дуогӯ бошед, ки бечора ҳамқадр вақте дастгириш кардааст, вақте ки оила агар дастгирит кунад, ин як хурсандӣ аст ки масалан оила дар бартай ҳамин хел нигоҳ бинӣ мекунад. Барои ҳамин бародари азиз, ин ҳаракат видео барои як хотирмон мондани YouTube, саҳифаи YouTube канали мо. Акай Рустам, чӣ орзуҳо дорӣ? Чӣ орзуҳо фақат дорӣ? Сар шифо меёфтам, мерафтам хона пеши навирҳом. Навироро ёд кардам? Навироро ёд кардам? Вообще ватана ёд кардам, уже бисту чанд сол ма зиёд дар ҳамин Россиям. Бисту чанд сол. Ҳамин қатъи оилатон зиндагӣ кардем, дар розӣ ҳастӣ? Ҳамин оила розӣ ҳастӣ? Намедонам, агар ки ҳамин зиндагиро бо ақиб бигардонӣ, аз сар нав сар кунӣ, мумкин ман бо ҳам хел мекардам. Чӣ кор мекардам масалан? Ҳам хел оилам бо хонадор мешудам, ҳам хел ихел не ки ман ҳаёта гузаштаму баъд як чи пушаймон шуда бошам. Оила дар ҳақиқат инсони хуб аст. Дар ин ҳолат гирифтор шудан, дар ин ҳолате ки мақсад худати, дар ин ҳолат ҳар занак тоқат карда наметавонад бешуха. Ман худам бепадар, бемодар монда будам, дар гарданам буд ду додари дигар. Ҳамин занака чи вохӯрдум, хай, худоро шукр. Бешухӣ мегӯм, ана оилатон беҳад оила хеле бақувват. Дар ҳама пастиҳо дар барта. Ман нигоҳ кардам, ман медонам ки ман миён мерам мебинамтон. Барам ман гуфташтам ки агар ки ҳаёта ақиб бигардӣ, бо аз сари нав сар кунӣ, ман ҳам хелбо мекардам. Ин орзуи худата? Орзу. Аз орзуи худам як навира раис наша тӯйша бибинам. Чеверадор бошам, ҳеч набоша, якта. Баъд уже барои ман мешавад. Ман мегӯям бамбарам, Тоҷикистонда бамбарам, барои ҳама дар онҷа гурчӯ кардагиам, ман дар як шаҳри ғариб гурчӯ шудан намехоҳам. Бале, бале. Акай Рустам, иҷозат медиҳӣ ки ҳамин видео дар YouTube ман бимонам? Мисол лаҳзае ки соз мешавад хотирмон, лаҳзаи хотирмон мисол мебинӣ худат мисол. Вақте ки шумо Тоҷикистон мерем, мо албатта дар инҷа кор мекунем, албатта мебинем, тамошо мекунем, хай мегӯем беморони мо буданд. Ман зид нестам, мон тамошо кунам, боброр бумон. Чӣ гуфтани ба ҳамин бародаре ки муҳоҷир ҳастанд, масалан, чӣ гуфтани масалан? Бародаронро мегӯм, ки ҳамин дар шаҳри ғарибем, якдигарида ҳеҷ ноша, кам кам ҳеҷ ёрдам додан дар кора. Фақат Дар ин шаҳри ғариб агар ки якдигариро дастёрӣ накунӣ, вообще безеб. Бале, бале. Ман уже ай соли 97 дар ҳамин Россияам бисёр одаморо дидам, бисёр одамо кати кор кардам. Хӯрдем. Ҳастан бачаҳо шербачаҳоам, ҳастан бачаҳое ки дилшон сиёҳ, ҳар хел инсонро дидам. Хулас, дар ҳама пастию баландии зиндагиро дидӣ худат? Пастию баландии зиндагиро дидӣ? Бисёр дидам. Ба оилатон чӣ хеле дуо доданем? Дуо. Оилатон. Зана дуо доданем, ки пешаи ман ҳамрава. Ман аввал у дунё бирам, баъд ай пасам бирава майли. Чӣ ба ки хеле ҳоли шумо? Ман намедонам, беизанак ман дар дунё мемонам баса. Сахт дӯстш медорӣ? Сахт дӯстш медорӣ? На самом деле хеле зан бояд ҳурматаш бояд дар выши уровни бояд бошад. Худо нафар боша, ками дӯстдории ту то абад бимонад. Ман бовар дорам, ака Рустам, бовар дорам. Хулоска, беҳад инсони хуб бишқӣ. Ҳама вақт садсола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ, агар Рустам зиқ нашавӣ. Иншоалло то вақте ҳастам, ман иншоалло дастгирит мекунам, кӯмак. Ай дастам чизе биёяд, дастгирӣ мекунам. Дидӣ ки мақсад соати 12 ба як кор кардастае. Ай занак кати ҳар як чиқари баландиро даштам. Қати акашам чап будам. Хуштамон занаки хуб буд. Хуштамон. Ҳар боре ки шавҳар зани худша дуо медиҳад, и Худованда хуш меояд, медонӣ, Худованд бигзор ки ин лаҳзаҳои хотирамон ака Рустам, ира дар ютуб ман мемонам ҳама вақт, хеле зиқ мешавам, хеле вақтҳо мефурам тамошо кунам чизро. Зиёда 298 99 видео дар ютуби ман ба ҳама беморон додагим, ҳама чи тасвирӣ кардагим. Қариби тӯи тиллоиро мегзаронем. Тӯи тиллоиро иншоалло. Иншоалло, иншоалло. Очар занаки хуб буд. Холос кардам? Дар Тоҷикистон, дар Тоҷикистон вақти ҷанг шудагида очаш бедарак гум шуд. Очаи холоска? Очаи занам. Ҳама ҷоро кофтам, ҳама больница ва ҳама ҷоро гаштам. Вообще наёфташа? Ҳеҷ наёфтам. Хайна мардигари тарафи худашидаги иншоалло ки аз ин савош дар худата меравад. Неверечае ки таваллуд шудаги Тоҷикистонда чӣ дуо додани? Камалем як бор бибинам, оғӯшаш кунам шид. Ман сурата видео рӯӣ мекунам, мебинам гиря. Гиря накун, дуо фақат. Мебинам гиря. Бачам мепурсад саломатиш хеле хуб ай, нағз ай. Пага кор мебарам, пага ис мекунам, уш мекунам. Ҳай, зиғ наша, ака Рустам, иншолло, ки то вақте ман ҳамҷода ҳастам, то вақте ки, мисол, кӯшиш карда метавонам дастгирӣ кардан, дастгирӣ мекунам, иншолло. Зиғ наша, иншолло, ки ана бачаҳои шербачаҳои тоҷик бисёр ҳастанд, ҳама вақт дар бард ҳастанд. Ман, бародаро азиз, номери карта якара мемонам, ана номери телефоншонро мемонам. Чанд суме ки метавонед, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Гуфтам бомонам, ки 340 000 рига дар кора барои мо, мисол, оператсияш кунам, нагора кардам. Фақат хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед. Бошад, пулам як биёян, хабар бигирам, салом алейк кунем, бишинем, гапзанон кунем. Бале, бале. Ҳамешам хеле дастёрии калона, дил мебардора, медонӣ, ки як тоқа нест дар шаҳри ғариб. Дар шаҳри ғариб, бале, бале. Бародари азиз, ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. Буд ҳар як оператсия, ҳар як чизе ки ака Рустама, иншолло, видео мекунем, мепардом, тамошо мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад, саломат бошед.